Асалому алекум Дустони Азиз, хуш омадед ба канали мо. Дустони Азиз, дар имрӯза видео 15 та мошинҳои арзон гирифтагем. Видеои моро то охир тамошо кунед, ба видео лайк гузоред, ба комментар навишед ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор аст. мо дар видеои оянда албатта мегузорем. Чӣ хеле ки ваъда карда будам дар видеои гузашта ба шумо мошинҳое ки дар кор мо дар ин видео мондем уже. Бо ба шумо чизе ки дар кор бошад навишед ба комментар, мо дар видеои оянда албатта мегузорем. Бошад видеои имрӯзаро сар мекунем. Раҳмат барои дастгирии ҳаматон. Раҳмат. Як мошини фурӯшӣ Мерседес-Бенз C класс Дустони Азиз, соли барош 1995, сузишвориш газ бензин, объём матор 1.8, Каропка передача механика, мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад, тонировкаш бучида гирифтага, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Дустони Азиз, нархш 55,000 сомон, бо курси имрӯза гирем 370,000 рубл мешавад. Мошина нархи охирон шуда гуфтаги, кадоми харидори аниқай занг зана гуфтаги. Марҳамат бо рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед. Деюм мошини фурӯшӣ Opel Astra F. Дустони Азиз, соли барош 1998, сузишвориш газ бензин, объём матор 1.6, Каропка передача механика, мошин дар ҳолати хуби техники қарор гуфтаги. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Дустони Азиз, нархаш 32,000 сомонӣ, бо курси имрӯзаги 216,000 рубл мешавад. Дустони Азиз, нашуд арзони алиши чӣ гуфтагӣ нест. Чизе ки ба шумо фаҳмона буд, занг зада айсогаи мошина худаш мегирем. Рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед, маълумоти бештара гирен. Бошад видеоро давом медиҳем. Раҳмат барои дастгиритон. Сеюм мошини фурӯшӣ Дайво Ласети. Дустони Азиз, соли барош 2005, сузишвориш газ бензин, гази евро 4 дорад гуфтаги, объём матор 1.6, Каропка передача механика, мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад гуфтаги. ҳуҷҷатош як моҳаи дигар ай учёт баровардаги гуфтаги мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 30,000 сомон, бо курси имрӯза гирем 202,000 рубл мешавад. Дустони Азиз, бо арзон ҳам мешавад гуфтаги, алиш ҳам мешавад гуфтаги. чизе ки ба шумо фаҳмона бошад, рақамош дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед, маълумотҳои бештар ои ҳамин Ласети айсогаи мошина худаш гиред. бошад видеоро давом медиҳем. дастгирӣ кардани канали моро фаромуш накунед. ба ҳаматон раҳмат. чорум мошини фурӯшӣ Дайво Кико. Дустони Азиз, соли барош 1995, сузишвориш газ бензин, объём матор 1 литр, Каропка передача механика, мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад гуфтаги. қарор дорад дар ноҳияи Турсунзода. Дустони Азиз, нархаш 10,000 сомон, бо курси имрӯза гирем 67,000 рубл мешавад. алиш мешавад гуфтаги, бо ягон мерседесе ки ба ҳамин нархҳои ҳамин борин бо арзонам мешавад гуфтаги. чизе ки ба шумо фаҳмона бошад, рақамҳош дар рӯи экрани шумо метавонед занг зада маълумоти бештара ои ҳамин тику айсои мошин гирем. бошад видеоро давом медиҳем. раҳмат барои дастгиритон. панҷум мошини фурӯшӣ Дайво Nexia. Дустони Азиз, соли барош 1997, сузишвориш газ бензин, объём матор 1.6, Каропка передача механика, мошин дар ҳолати хуби техника гуфтаги, транзита, мошин срочно фурӯхта мешавад гуфтаги. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 11,000 сомон. Дустони Азиз, бо курси имрӯза гирем 74,000 рубл мешавад. бо арзонам мешавад гуфтаги. нашуд алиши чӣ гуфтагӣ нест. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо занг зада маълумотҳои бештара гирен айсои мошин. бошад видеоро давом медиҳем. дастгирӣ кардани канали моро фаромӯш накунед. боз ҳам як бори дигар такрор шуд. Дустони Азиз, раҳмат барои ҳамаи шумо. шашум мошини фурӯшӣ Дайво Матиз. Дустони Азиз, соли барош 1998, сузишвориш газ бензин, объём матор 1.3, Каропка передача механика, мошин дар ҳолати хуби техника қарор дорад дар шаҳри Истаравшан. Дустони Азиз, нархаш 12,000 сомон, бо курси имрӯза гирем 80,000 рубл мешавад. бо арзонам мешавад гуфтаги. рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед. Дустони Азиз, чӣ мошине ки монем ба хоҳиши ҳамин шумо буд, ба хотире ки дар комментар нависта будед. бошад видеоро давом медиҳем. раҳмат барои шумо. ҳафтум мошини фурӯшӣ ВАЗ-2115. Дустони Азиз, соли барош 2003, сузишвориш бензини холия, объём матор 1.6, Каропка передача механика, мошина стасияни зура гуфтаги. ҳуҷҷатош 7 моҳи дига мондаги, 2 моҳаи дига тонировка дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 22,000 сомон, бо курси имрӯза гирем 148,000 рубл мешавад. Дустони Азиз,
бо алишам мешава гуфтага арзон чи гуфтага нест алиш мешава гуфтага хай занг зада ягон чизи алиш дошта бошем варианти худам пешниҳод кунед мо бошад видеоро давом медиҳем. ҳаштум мошини фурӯшӣ ваз 2107 дӯстони азиз соли барош 2007 сузишвориш бензини холия объём матор 1.7 простой коробка передача механикай мошина состояние зура гуфтага қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз нархаш 22000 сомона бо курси имрӯза гирем 148000 рубл мешавад дӯстони азиз бо арзонам мешавад гуфтага дӯстони азиз ногуфта намуд ки мошиное ки хитон гуфта будем дар комментария ман ҳам мошинаро мондагиём дастгирӣ кардани канали моро фаромуш накунед мо бошад видеоро давом медиҳем. наҳам мошини фурӯшӣ Мерседес Бенц дӯстони азиз спринтер мусофиркашай соли барош 1999 дизел гуфтага объём матор 2.9 литрай коробка передача механикай мошин дар ҳолати хуби техникай гуфтага қарор дорад дар ноҳияи бобоҷон ғафуров нархаш 75000 сомона бо курси имрӯза гирем 506000 рубл мешавад дӯстони азиз арзонам мешавад гуфтага алишам мешавад гуфтага срочно фурӯхта мешавад рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо чизе ки ба шумо фаҳмо набошад занг зада маълумоти бештара айсояи мошина худаш гиред бошад видеоро давом медиҳем. даҳум мошини фурӯшӣ Opel Astra J дӯстони азиз кабролетай гуфтага соли барош 2005 сузишвориш газ бензинай объём матор 1.6 простой коробка передача механика мошин дар ҳолати хуби техникай гуфтага ҳуҷҷатош 100% гуфтага қарор дорад дар шаҳри хуҷанд дӯстони азиз нархаш 36000 сомона бо курси имрӯза гирем 246000 рубл мешавад чизе ки ба шумо фаҳмо бошад рақамҳош дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед нашуд арзон алиш ҳеҷ гуфтагӣ нест маълумоти бештар айсоби мошина худаш гирем. 11 мошини фурӯшӣ Opel Zafira дӯстони азиз соли барош 2003 и Opel ба хотире ки дар комментария навишта будам ба ҳам хотир гуфт намондемошон дӯстони азиз сузишвориш газ бензинай гази рачора гуфтагиай мотор 1.6 простой экатекай коробка передача механикай мошина состояние зура гуфтага кондиционер дорад 4 баллони нав дорад гуфтагиай қарор дорад дар шаҳри хуҷанд дӯстони азиз нархаш 51000 сомонай бо курси имрӯза гирем 344000 рубл мешавад дӯстони азиз бо арзонам мешавад гуфтагиай чизе ки ба шумо фаҳмо набошад занг зада маълумоти бештара айсоби ҳамин зафира худаш гирен бошад видеоро давом медиҳем. раҳмат барои ҳамаи шумо ки канали моро дастгирӣ мекунед. 12 мошини фурӯшӣ ваз 21099 дӯстони азиз соли барош 2004 сузишвориш бензини холияй инжекторай 100 км 6 литр ме расход дорад гуфтагиай моторуш 1.5 простояй коробка передача механикай мошина дар ҳолати хуби техникай гуфтагиай 100% қарор дорад дар ноҳияи вахш шаҳри хурғотепа дӯстони азиз нархаш 8000 сомона бо курси имрӯза гирем 54000 рубл мешавад бо арзонам мешавад гуфтага рақамҳош барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед маълумоти бештара айсоби ҳамин 99 гирен бошад видеоро давом медиҳем дастгирӣ кардани канали моро фаромуш накунед меҳнатимо барои шумо раҳмат барои ҳаматон. 13 мошини фурӯшӣ Daewoo Lanos дӯстони азиз соли барош 2002 сузишвориш бензин газ объём матор 1.6 простой коробка передача механика мошин состояние зура гуфтага ҳуҷҷатош 100% аккумуляторша нав задага гуфтага 2 баллони нав дорад гуфтага қарор дорад ҳамин Lanos дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз нархаш 15000 сомона бо курси имрӯза гирем 101000 рубл мешавад дӯстони азиз бо арзонам мешавад гуфтага алишам мешавад гуфтага рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо занг зада маълумоти бештара оид ҳамин Lanos айсоби мошин гирен бошад видеоро давом медиҳем. 14 мошини фурӯшӣ Lada Priora дӯстони азиз соли барош 2010 сузишвориш бензини холия объём матор 1.6 простой коробка передача механика мошин дар ҳолати хуби техникай гуфтага баллонош навай хадавои 100% гуфтага растанмошка шудагӣ нест гуфтага қарор дорад дар ноҳияи ҷавор расулов дӯстони азиз нархаш 28000 сомона бо курси имрӯза гирем 189000 рубл мешавад бо арзонам мешавад гуфтага алишам мешавад гуфтага рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед. 15 мошини фурӯшӣ Hyundai Starex дӯстони азиз бо хоҳиши шумо дӯстони азиз дар комментария нависта будем соли барош 2000 дизелай дӯстони азиз объём матор 2.2 литрай коробка передача механикай мошин дар ҳолати хуби техникай
қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Дустони азиз, нархаш 40,000 сомон бо курси имрӯзакин 270,000 рубл мешавад. Дустони азиз, ҳамин соҳиби старис хоҳиш кардага фақат харидори аниқ занг зана бошад, бо арзон ҳам мекунам гуфтага. Рақамҳош барои маълумот дар рӯи экрани шумо.